салому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. Меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студияи телевизиони Симои Мустақили Акум хуш омадед мегӯям. Асабонияти давраи тифлию навраси оё онро пешгирӣ намудан мумкин аст? Чунин аст мавзӯи имрӯзаи печтоби замон. Публитсисти амрикоӣ Джеймс Болдуин мегӯяд, одатан кӯдакон калонсолонро гӯш карда наметавонанд, аммо онҳо ба калонсолон тақлид карданашон мумкин. Дар ин гуфтаҳо маънии хеле бузург ниҳон аст ва ҳар волидайне ки инро дарк кард, аввал кӯшиш мекунад ки худашро ислоҳ кунад. Таклиф мекардам ки ба навори барномаи мо таваҷҷӯҳ намоед. Аввал тамошо мекунем, сипас боз бо шумо суҳбат мекунем. Саломат Наимова 56 сола аз ноҳияи Деваштиш аст. Вай набираашро ба маркази нейрореабилитатсионӣ барои кӯдакону калонсолон овардааст, то набирааш гап занад. Набирааш 6 сола аст, аммо сухан намегӯяд. Ин мушкилӣ дар вай баъди таваллуд не, балки дертар пайдо шуд, мегӯяд Саломат Наимова. Набирааш писарча мебошад ва ҳоло табобату машваратро дар ин марказ, ки дар назди маркази ташхисиву табобатии Синапс мавҷуд аст, идома медиҳад. Аввал гап мезад кам дия бисёр не кам гап мезад, баъд рафта гап мон яъне ҳар хел ва ё канда мехурд алафоя. шумораи чунин кӯдакон, яъне онҳое ки нутқашон бурро нест, сухан карда наметавонанд, валатхӯрии майнаи сар доранд зиёд шудааст. Сабаби онро мутахассисони ин марказ вобаста шудан ба телефону планшет, гаджетҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ алоқаманд мекунанд. Зеро имрӯз вобасташавии инсон ба хусус кӯдакон масъалаи муҳим аст ки ҳаллашро бояд сари вақт ёфт. Рӯзи дароз дасти бачамда телефон гуҷо ки нави ҳозир ман ин коридор бубурои модаро шиштаст ҳамин ҷим шинад гуфта телефонашо гирифта мемонад. овай намефаҳмад ки нури телефон бачим гуҷош ба мезанад, фақат майни сар ба мезанад, дигар ҷо ба намезанад. Чашми бачаи нодуруст мекунад, чашм ин майни сари кишод. ҳозир бисёриҳои бени маршрут канда наушник мондак. наушник ҳамин хел баланд дод мезанад ки ёнанги одам мешунавад. инам агӯш майни сарба. ташвиши мутахассисони соҳа дар он аст ки таваҷҷӯҳи насли нав бештар на ба беҳбудии вазъи саломатӣ, балки ба қонеъ гардонидани хоҳишҳои зараррасонашон аст. ин вобастагии саломатии онҳоро зери хатар мегузорад, мегӯянд мутахассисон. масалан, ба ҷои бозии футбол дар маҳаллаву зери биноҳои баландошона гурӯҳ нишаста телефону планшет бозӣ мекунанд. ин кирдор пурра саломатии онҳоро, махсусан майнаи сару чашму гӯш ва ҳатто тафаккурашонро вайрон мекунад. бино ба мушоҳидаҳо дар бештари ҳолат кӯдак хаставу асабӣ ва хашмгин ҳам мешавад. бахусус дар давраи тифливу наврасӣ агар ин ҳолат таҳти назорат гирифта шуда рафтори кӯдак танзим нагардад, пас оқибати хубро интизор будан мумкин нест. бача ондагинда гам намезанад, якҷонда шиштан наметонад, фақат гирье мекунад, буваша мезанад. ин хел бачаҳо баъд аз 1 моҳ 2 моҳ баъд аз ним сол бачаҳо қобили гавмезидагӣ нақ шуда ҳаминҷа мебуравад. мо омадамин 5 сол боз кор каросим, 5 сол боз мо ҳамту кор намекунам, мо результат ба кор мекунем, мо ҳаракат мекунем ки ҳамин результата гириму бача кати шод куниму падару модараш кати мо ҳамчун шуноси наздик мешим. маркази нейрореабилитатсионӣ барои кӯдакону калонсолон соли 2019 дар назди маркази ташхисиву табобатии Синапс ташкил гардидааст. ин марказ ҳамасола тақрибан 21 000 нафарро ки иллати гуногуни нутқиву равонӣ ва ҳам мағзи сар доштанд кӯмак мерасонад. мақсади ташкили он низ пеш аз ҳама машварат ва расонидани табобатҳои таъсирбахш ба муроҷиаткунандагон мебошад, зеро солимии ҷомеа ба солимии ҳар фард алоқамандӣ дорад. сусти инқишофи майнаи сарашон мебошад. ҳам баъди инсульт одамон мебиёянд, нутқашона дуруст мекунанд. ҳолати равонии психологияшон суст мешад, ҳамуна мо рост мекунем. ҳам забонгирии одамон
ҳам кӯдакон ҳам калонсолон забон гирад агар ҳамин боз терапия ёрдам мекунад. ҳам зондаваи массаж ин ҳами хел асбобҳо ҳастанд, ҳамин асбобҳо ки массаж мекунад. набераи қаҳрамони мо пас аз чанд муддати табобат ба сухан даромад, аммо ҳоло сухани бисёр намегӯяд, зеро табобат идома дорад. новбаста аз ин модаркалонаш аз барқароршавии нутқи наберааш хушнудӣ мекунад. мегӯяд кӯшишҳояш бесамар нест. рӯзе кӯдак пурра сухан меронаду мисли дигар наврасон таҳсил мекунад. ҳоз яко апа мегӯд додо мегӯд мошин ҳамихе як калима гап мезанад. кам гап засод ҳушёрам шуд. тамом карахт буд. ҳозираш сал як нафш содаст. шумо ҳам фарзанди худро ба ҳамин марказ бурда будед? бурда будам. ба ӯ чӣ шуда буд ки? чихел ки ҳозир гуфта гузаштан, нутқаш равон набуд, сер ҳаракат буд, як намуд чиза интихоб кунад ҳамун. масалан шапка, инҷиқ, як намуд хӯрока интихоб мекунад, ҳамуна моҳаш ки ҳам мехӯрад, дигар кадам намехоҳадам. не то что вай намекунад. як либосаш пӯшад, фақат ҳамуна. кӯдакистон ба мерид, вай тапочка гирон додагӣ, наваш истодааст, пояфсола ҳамун кӯнаша пӯшта гаштааст, вай ҳатто дарида бирафтагӣ. худи муаллима мегӯянд ки мана инҷо истодааст, намепӯшад. падарашро интихоб кардагӣ, фақат падари ман одамо мепурсад, намепурсад, фарқаш не. падари ман. Пас шиносу ношинос мегӯяд ки падари ман. чанд сол аст? ҳозир 5 сола. мо будагимона 4 сола буд. ки ба шумо тавсия дод ин марказро? марказро тавсия дод аз интернето, аз шабакаҳои ваҳо дида худомо ёфта омадем. худаш кӯдак маълум ки масалан кӯдаки калонем, кӯдаки дуюмам, яъне фарқият аст байни фарқият бар алло мебинед ки инаш фарқ кадост. пас давоми чанд вақт шумо дар ин марказ хуб акнун муолиҷа гӯем ё табобат гӯем, умуман чанд вақт идома кард ҳамин ислоҳ кардани фарзанди шумо? камтар ба танзим даровардани рафтури гуфтораш? агар гӯем ки як курс гӯем, як курсаш 14 рӯз идома медорад. баъд камтар танаффус мекунед, баъд бо 14 рӯзи дигар бо давом медиҳед. ва дар маҷмӯъ як сол, ним сол? бовар кунед, уже ҳамин як дуюм сеанс, сеюм сеанс аллакай результат дида мешавад. яъне натиҷа дида метавонед ки беҳтар шудагӣ. чанд маротиба рафтед? масалан 14 рӯз, баъд танаффус 14 рӯз, чиқадар? 2 маротиба гирифтем ва аллакай беҳтар шуд. имрӯз шумо хурсанду қаноатманд ҳастед? албатта, ҳам ки бинам агар кӯдакам ҳамихе тавсия медиҳам, барое ки ман худам дидагӣ, натиҷашам дидагӣ, чӣ хел буд, баъдан чӣ хел шуд, ҳаққони одам мебинад. кай кӯдаки шумо ҳамин хел шуд? ҳамон рафторе ки шумо дар вақти дар болои соҳбат гуфтед, дар оғози соҳбататон гуфтед. як солаям набуд, худаш маълум. кӯдак калони духтарчам нағз авай буд, ин камтар неуклюже мегуфтим овае, хел вай набуд, хел эчиб не, ҳамту вай собрана не. қариб як сола шудагӣ буд, ҳатто калиме ҳозир мо гӯем ва мегӯда кӯдако ҳамунам намегуфт, бизе мегуфт. ҳам калиме модарам пурра намегирифт. аллакай ин худаш чомта мегӯяд ки кӯдак солиму, лекин барои кор кардан. ва имрӯз нутқаш бурор шуд? нутқаш бурор шуд, шеъраш зиёд мекунад, кӯчо медавад, бозӣ мекунад. дадои ман гуфта ҳамон мегуфтагош тамом шудагӣ. аллакай либос тайла мекунад, хӯрок мегӯяд, ман ина мехӯрам, ина намехӯрам. аллакай якла беҳтарӣ дида. ва шумо хурсанду қаноатманд ҳастед? албатта. саломат бошед. кадом вақт ба маркази шумоён ҳамин гуна модарон муроҷиат мекунанд ё падарҳо, ки бо кадом ҳолат, масалан кӯдаки онҳо бо чӣ хел ҳолат бештар назди шумо меояд? кӯдаки 40 рӯза мо уже қабул мекунем.
то 1 солагиша ҳамон травми гирифтагиша мо уже коррекция карда дуруст мекунем. Агар ки вақташ ба модар набиёд, бояд ки то 3 солагиша муроҷиат кунад. барои чӣ? Барои он ки вақт то 3 солагиша майни сари одам худи пластилин бояд. чӣ кор кардан хоҳид, агар ҳамон кора кардан мумкин, тезтар. баъд аз 3 солагиш анча қийтар. масалан ҳамин модар сари вақт муроҷиат кардан, гуфтанд ки 1 сола буд ки мо фаҳмидем ки дар рафтору гуфтораш худ дигаргуна аст. то 3 солаги. то 3 солаги ноомдан натиҷаша даров дида. хурсандӣ модару падар хурсанд шавад, агар мо тем более хурсанд ки мана бо якта бачаям дуруст шуд гуфта. бисёри волидайно мебиён пеш аз мактаб 5 сола, ҳозирам уже 4 солаям худо ба шукр мебиёд. мушкилтар мешад. барои чӣ? барои он ки майни сар тайёр шудагӣ. бисёри ҳамин хел волидайно мебиён, мо ЭГ мекунем, МРТ мекунем, мебинем ки ҳамон шаб ки майни сар нею уже даруни майни сар проблема, гипоталамус напухтагӣ. бисёр бачаҳо мебиён майни сар пухтагӣ не дар ишками модар, ё модар ҳамун ҷанда стресс гирифтагӣ, ё касал, ҳама чизи ганда вақте ки зан ҳомиладор шавад, агар ин грипп ҳама вой мекунад, чизе вай грипп даро мегузарад, ичи не. но на самом деле вируси даромдагии модар ба ҳамун плацента ба даромда вирус бачаи вайрон мекунад. гуҷош ба зӯраш мерасад, майни сар ба. чӣ боис мешавад ки тифл хашмгин мешавад, агрессия нишон медиҳад? чӣ боис мегардад ба фикри шумо? умуман аз рӯи гӯем ки терминология агрессия яъне ки ғазаб, хуб ин аслан аз рӯи нигоҳи, манам инҷа психолого ҳастам, аз рӯи синни 3 солагӣ боло ҳисоб гиред. барои чӣ? барои он ки баъди синни 3 солагӣ худшиносии кӯдак пайдо мешавад. агрессия яъне ки хашм, ғазаб, ин муҳофизати худ. барои чӣ муҳофизати худ? муҳофизати қонегии худ. яъне ки пайдошавии тамоми омилҳои ғазабу қаҳру ҷаҳл, ин аз вобастагӣ дорад аз қонеъ набудани шахс. агар синни соли калонсолие гӯем, баъд синни соли кӯдакие гӯем, дурусттар мебиёд. барои чӣ? барои он ки кӯдак тақлид мекунад ба калонсол. 3 омили асосие ҳаст ки инсонро ба ғазаб, қаҳр, ҷаҳл, ғазаб мебиёрад. яъне ки ин қонеъ набудан аз 3 марҳила. якум марҳила ин марҳилае ки бо молу мулк вобаста аст. яъне ки аз ҳисоби молӣ ва мулкӣ, ё ин ки гӯем ки чиз, чора норасогӣ кашад. дуюм ин социум, яъне ки ҷамъият ба шинохта набошад, яъне ки ҷамъият ӯ шахсро эътироф кардагӣ набошад. ва сеюм ин шаҳвонияти инсонӣ, яъне ки агар ҳамин 3 омил қонегӣ надошта бошад, ҳисси ғазаб, ҳисси қаҳр, ҳисси ҷаҳл бедор мешавад. пас доктор бахшиш, ҳамаи ҳамин омилҳо ба кӯдак ва тифли навзод чӣ таъсир мерасонад? таъсир мерасонад. мо гуфтем аз синни 3 солагӣ боло ва аз синни 3 солагӣ поён ба тамоман дигар омил аст. ин омилҳо, ин омили травмаи кӯдаке ки гӯем ки баробари тавлид шудан ягон осебият мегирад. мана маълуме чӣ гуна ки гуфтан, вақти зани ҳомила гигиенаи ҳомиладориро нигоҳ намедорад. гигиенаи ҳомиладорӣ ин на фақат тозагию озодагӣ аст. ин меъёри ҳаракат, ин меъёри дуруст хӯрок хӯрдан, ин меъёри дуруст психологӣ худро равонӣ нигоҳ доштан, ин меъёри омилҳое ки худи зани ҳомиларо гӯем ки муҳит иҳота мегирад, чунки муҳит роли асосиро бозӣ мекунад барои хашмгин шудани шумо. ина бинед ки вақте ки мо оина ба нигоҳ мекунем ва ханда мекунем ва табассум мекунем, акси оина барои мо низ табассум ва ханда мекунад. ва вақте ки мо қаҳр мекунем, ҷаҳл мекунем, нигоҳ мекунем,
акси мо ба мо қаҳру ҷаҳл мекунад. Зиндагӣ низ ҳамин гуна аст. Вақте ки шумо ба зиндагӣ ба қаҳр, ба ҷаҳл, ба ғазаб нигоҳ мекунед, зиндагӣ ба ҳамун гуна шумо ба ҷавоб мегардонад. барои ҳамин ҳам гӯем ки ҳамин давраи гигиенаи давраи ҳомиладорӣ нигоҳ дошта нашуд, муҳити атроф муҳити дуруст набуд ва тарбияи худи ҳамун модар чӣ гуна буд, ҳамун падар чӣ гуна буд. яъне ки муҳите ки ҳаст моро месозад. барои ҳамин ҳам ин омилҳоро бояд нигоҳ дошт ки оянда фарзанд гӯем ки ба беморӣ аввал наояд, ва дуюм аллакай тарбия аз худ баъд ба фарзанд. хуб духтур, инҷо бештар модарон назди шумо тифлони худро меоранд ва бештар аз чӣ шикоят мекунанд? бештар аз ҳисоби агар боз ҳам то 3 сола гӯем ин дарди сар, гӯем ки оқибмонии инкишофи зеҳнӣ, оқибмонии инкишофи нутқӣ, гӯем ки бехобӣ, ташвишҳои ҳаррӯза, серҳаракатӣ барзиёдкӣ, гӯем ки бисёр омилҳо, шикоятҳо ҳар гуна мешаванд. Гирёнчак, асабӣ ҳамаш ҳаст. Не, мо асабӣ гуфта наметавонем. Баъди синни 3 солагӣ агар асабӣ гӯяд дурусттар меояд. барои ин ки гуфтем ки ин вақте ки шумо худатонро муҳофизат мекунед, яъне ки ҳамин ҷавоби муҳофизати шумо ин агрессияи шумо. Сони ин агрессияи шумо аз худи калонҳо омӯхта шудааст. аз худи калонҳо. вақте ки хона ба ҷанҷол ҳаст, талош ҳаст, тартиш ҳаст, кӯдак тақлид мекунад, нигоҳ мекунад, баҳогузорӣ мекунад. ҳамун чӣ гуна шумо қарсак занед, кӯдаки шумо низ ҳамин гуна қарсак мезанад. ҳама ва доктор марҳамат, акнун инҷо ҳар ду мутахассисон гуфта истоданд ки аз давраи ҳомиладорӣ ва худи ҳамун модари кӯдак чӣ вобастагии калон дорад, хуб рафтору умуман инкишофи ояндаи кӯдак. ва шумо духтури ҳомиладорон ҳам ҳастед ва онҳоро муоина, назорат мекунед дар давраи ҳамин ҳомиладорӣ. шояд муайян мешавад ки модар масалан худаш камтар ҷисман заиф аст ё камтар саломатиаш шояд халалдор ҳаст. масалан ҳаст ку масалан байни занҳои ҷавон бахусус камхунӣ, бемории ҷоғар масалан доштанӣ ё ин ки дигар омилҳо ҳам ҳастми ба ҳамин кӯдак таъсир мекунад? ба қайд мегирем, якум саволамо ҳамун зани ҳомила чӣ хел бемориро аз сар гузарондааст. мешавад ки бисёртар мова то 12 ҳафта ба қайд мемонанд сарторикӣ. занҳо ва бисёртар сарторикӣ мешавад ки бисёрам азоб мекашад занҳо. аз ҳисоби аз психикиам, аз ҳисоби ҷисмониам, хӯрохӯриам, ҳамашам аз ҳисоби ҳамино азоб мекашанд. инам таъсир карданаш мумкин. баъд занҳои ҳомиладор чӣ хел бо бемориҳо дорад, бемориҳои музмин, хронически. инам таъсир карданаш мумкин. баъди занҳои ҳомиладор худашон бемориҳои камхунӣ доранд, ҷоғар доранд, бемориҳое ки аз ҳисоби аз бачагӣ то ҳамин даври ҳомиладория аз сар гузарондагӣ инҳоям таъсир карданаш мумкин. ҳозир ҳаминҷо бубахшед, инҷо гуфтанд ки шамолкашии шадиди роҳи нафас ё худ мана грипп гуфта истоданд. грипп албатта таъсир мекунад, чунки ин грипп зуком вируси бемории вирусӣ мебошад ки ин дар вақти асосан бисёртар дар вақти то 3 моҳая хавфнок аст, чунки дар он вақт ҳамроҳ як платсента пайдо нашудагӣ, барьерни функсия нест. барои ҳамин прямой таъсир мекунад вақти ҳамун 3 моҳи аввал бад, чунки 3 моҳи аввал ин вақти органогенез мегӯяд пайдошавии ҳамаи узвҳо аз ҷумла майни сар ҳам. барои ҳамин бисёртар эҳтиёт шуданашон дар кор ки ҳамин вақт ва бо муносибатҳои сарди оилавӣ дар ҳамун оила муҳите ки зани ҳомила онҷо зиндагӣ мекунад таъсир мекунад? албатта таъсир мекунад. оилаҳое ҳаст ки ҳамин ҳолати мисол сар торикӣ мешавад, саломатиш нағз намешавад, оилаҳо
میفهمیدگیش هم هست نمیفهمیدگیش هم هست میفهمیدگی ها اپیش میشن یردم میکنن وای میکنن لیکن خیل های که همین خیل کم باشدم های که هیچی نمیکند و یگون خیل شما ویش نی میشد میگذرد مویم همین خیل شده گذشتگی هیچی نمیکند گفتنو میگونو لیکن به تاثیر نمیماند این البته تاثیر میکند فهمو و در نتیجه تیفلی در بطن مانده آسیب میگیرد معنی سرش آسیب میگیرد از حساب همین انکشاف داخل بطنی سست میشود با دیگر آرزه ها پیدا شدنش ممکن فهمو تماشابینان عزیز اینجا یک لحظه رکلام فرو میرسد با دیگر شبکه پیوست نشوید با سیمای مستقل یکم بمانید عصبانیت دوره طفلی و نورسی آیا آن را پیشگیری کردن ممکن است؟ چنین است موضوع امروزه پیچتاب زمان و مهمانان عزیز با شما صحبت را در این استودیو ادامه میدیم. باز یک حالت معمولترین دیگر که شما هم در جمعیت هستید بین مردم هستید مشاهده میکنید که مثلا همین استفاده شاید بی تنفس اسمارت فون تلفن هم مادر و هم کودکان همین حالت هم تاثیر میکند با همین عصبانیت همین دوره طفلی و نورسی کودک. البته من خیلی که همین مسئله شما من گفتید من کمتر خانواده مطالعه کردم و فکر کردم گمان کردم که همین اسپسی تلفن برای آنکه مادرانی من حامله دار هم به تلفن نیستند و شب دیگر جا مانده خانه میرن تگی گوشاشون میگیرن خانه میرن یا اینکه تگی بالشتشون میایستد یا اینکه نزدیک میایستد انمون به نظر من با کودکم تاثیر میکنن فرزندایی که من همین از خوردیش از سری گوهاره میگن که تلفن داده مانده اواره کده کارما میکنم میگن اوای گوره هم تو اکنید خیلی نزدیک تلفن چشمش به تاثیر میکند معاینش به تاثیر میکند البته همونجا سر میشد کن بیخوابی و گیریه های بسیاری نافهمه برای همین نظری من بخوای محیط عائله البته تاثیر میکند مثل امک خاینا شوهر اگر من به قول معلومه که میفهم دیگه میگن که ها این روز خیلی عذاب میکشد کلینا تا 7 ماهگیه اگر نه بعضی ها نمیفهمه همینه که کلیناشون عذاب کشته برعکس باز فشار مویم تو بایم بودیم توی هم آباین شدی خست کارت کن اما تشکر سلامت باشید به فکر شما چه از نگاه شما باز کدام عامل ها باعث عصبی شدن کودک میگردد یک محیط عائله محیط کوچه مکتب انجام میرن بچه ها کارای بینور میکنن اینها قطعی میشد کارهای بینور چرا در نظر دارید؟ همینی جنجال میکند برای یک تا مثل کتابی خونیش دفترت تی نمیتیم کتاب تی من نمیتیم من میبینم یک عصبانیت به یک جنجال بچه ها نالکه نسبتا در سن و سال نابالغه اصلا همین عصبانیت دوره طفلی و نورسی گفته ایستادیم چی است خودش؟ مرحمت از جهت روانی نه عصبانیت دوره گذریشی سن و ساله غضب اگر روز کده گویم агрессия озер ҳама омилҳои аллакай гуфта гузаштанд гӯем аз тарафи медисина аз тарафи манин телефон аз тарафи табиат гӯем аз тарафи лаҳпиши замин ҳам аллакай вазъият дигар шудааст гӯем то соли 2000 заминанда лаҳпишаш аст магма аст дарунаш дили замин мегӯем то соли 2000 то мегӯем эра вадалия мегӯем то 2000 ҳамон лаҳпиш 8 герц буд вақте ки шумо суҳбат мекунед вақте ки миннатдорӣ баён мекунед бисмиллоҳи раҳмонир модарҷон раҳмат падарҷон шумо дуруст менағзмӣ устод зодирӯзтон муборак бошад вақте ки бо меҳр шумо суҳбат мекунед лаҳпиши шумоам 8 герц баробар ина физико исбот мекунанд ҳамон лаҳпиш ҳамин рӯз ба соли 2023 ва 2024 ба аллакай 40 60 80 герц шудагӣ айни замин вақте ки мани соли гузашта тирамҳои гузашта анча обхезиҳо шуд анча табиат як ҳолатҳои безеб шуд физико ҳамона вақте ки ченд кардан лаҳпиш то 240-300 баромадагӣ герц ин маънои ҳамонро дорад ки мо барои асабонӣ нашудану ҳамин азод ҳамин тавлид шуданаш то ҳамин рӯз онда мо бояд лаҳпиши худамоям бардорем ҳозир мана духтур тасдиқ мекунанд лаҳпиши миёнае ки бо лаҳпиши замин баробар аст 40-50 герц вақте ки шумо
болида ҳол мешавед лапиши шумо 35 герц мешавад. вақте ки шумо модаратонро оғӯш ба мегиред 40 герц мешавад. вақте ки биби бобо невараш як гӯем еркакада якта чупа-чупс якта сникерс мешавад лапиши фарзанд 60 ба мебурад. охир ҳамаи ҳаминро ба ҳамон аъзоёни ҳамон хонавода ба ҳамон аҳли олӣ чӣ хел фаҳмонем ки маҳз ана ҳамин марҳилаи ҳомиладорӣ барои ана ҳамон зан як марҳилаи шояд дар оянда ҳалкунанда ҳам шуданаш мумкин аст, бинобар ҳамин барои он ки ҳамон лапиш як мувозинат дошта бошаду воқеан ҳам як фараҳ бахшад, хушнуд бошад ва дар фазои тинҷу ором зиндагӣ ба сар барад ва ин ба ояндаи ҳамон насли ҳамон авлод таъсир мекунад. Ба ҳамаи онҳо чӣ хел бо як забони соддаву чӣ хел фаҳмондан мумкин аст? печтоби замон фаҳмондааст. саломат бошед, ташаккур. Маълима марҳамат, иловагӣ дошта бошед, шуморо мешунавем. ҳамин гапи устод ба як чиз ман якта модар омдагӣ будам, модари ёш. мо кӯдакша дидиму гуфтим оҳо камтар бевақтар омдид, 4 сола буд. ман гуфтам ана михел проблема дорад бачаҳотон, ман михел кор мекунем, ман ҳаминҷанда шумо худатон гунаҳгор, ҳаминҷанда нодуруст нигоҳ карид, ҳаминҷанда вай зан гӯш кару мана яку якбора гирья кард. чӯба шумо гирья карусаид бимага? ман ба ҳеҷ ки ёд надоду, ман ба ҳеҷ ки нагуфт чӣ хел ҳомиладор шудан, чӣ хел бачаи калон карад. ман ба фақат гуфтам ки хезид келин ҷумид, моям дуҷон будид, хезид келин ина кунед, бачатонам онид, ман худам ҳама кора мекунам. гапи ҳамон зан ман ба фаҳмонд ки бояд ки мо занҳои ёш ба ёдтим. хонангиҳо хуштоманаш модараш ҳеҷ ки ёд надод. модаратон чӣ кора гӯмага? ҳаваё соҳибкор. хуштомантон ҳаваё ҳеҷӣ наметунед. амматон холатон ҳеҷ ки набуд. ҳама корга. ман худам бачаи зоидаму хона ба шиштам худ ба худ калон караму ана кун пеши шумо ба биём агар шумо ман ба фаҳмонди. барои ҳамин мо дар назди маркази нейрореабилитатсия якта мактаб ташкил кардем. мактаби модарон. дар яке аз барномаҳои мо шумо гуфта будед ва ин мактаб имрӯзам фаъол аст? ҳозирам фаъол, лекин пеш мо 4 каса 5 каша гирифта и мебурдим 4 сол 3 сол мебурдим ҳамон модара. ҳозир мо ҳамту тренинг мегузаронем. ё рӯзи шанбе ё рӯзи якшанбе барои модаро, барои падаро омда гуфтан ки чува манам бачаи калон каросия. мактаб барои падароям кардем. мактаб барои бибиҳоям кардем. хуштоманою бибиҳо ба ҳамаша. бояд ки просто занг зада гӯн ки мана ҳамон мактабба нависонед. вақте ки шавад мана таклиф кунед, ман мерам. телефони мо 92 792 331 метавонед занг зада запис кара келиндатона метавонед оваранд. метавонед ки зану шӯ хуштоман ҳар сеотон битон. ҳамин чиз ки фоида мегирад? ҳамон оила, авлод, наслаш. ҳама мо ҳамин кӯдак гуфта оила мекунем, кӯдак гуфта калон мекунем. вақте ки кӯдак калон шавад раҳмата ки мешунавад бо ҳамон падару модар оча. дуруст гуфтед. муаллима шумо ҳам таъкид мекунед ба ҳамин модарони ҷавон, инҷо ман ба духтур дид, ба модарони ҷавон ё ба хуштоманҳои онҳо ҳамин гуна суҳбатҳои инфиродӣ мешавад ҳангоме ки дар қайди шумо меистанд? мактаби модарон ҳаст, машварат мегузаронем, индивидуалӣ ва гурӯҳӣ ҳам мегузаронем. дар бораи албатта ваи телевизор кати ҳам нишон медиҳем, ҳамту дигар вакати ҳам ваи мо махсус мегузарондагӣ ва таъинот карамондагӣ мегузаронем. ҳамаша машварат
албатта мо худамоям мегузаронем оиди ғизогирии занҳо, оиди байни оила ва чӣ хел муносибат кардан дар кор, чӣ хел роҳҳои табобати бемориҳои музминашон бошад, чӣ хел кара кардан дар кор, то ҳатто мо бо шавҳарошон низ суҳбат мегузаронем. шавҳаро чӣ хел муносибат нисбати ҳомиладор карданашон дар кор, ҳамаша гуфта мегузарем. ҳамаш ҳаст. бисёр хуб, ташаккур, саломат бошед. агар шумо шояд сари вақт муроҷиат намекардед ба марказ, ҳамон ҳолати кӯдаки шумо худ аз худ нақш шуда мерафт бо гузаштани ҳамин як сину соли муайяни худро гирифтан ба фикри шумо? ростиша гӯям намедонам, лекин мо ҳамхел оилава ҳамхел хислатамо ҳаст ки ҳамту шавад ҳамту бовари мо ба духтур бисёр калон. Ҳамчӣ ки нашавад, се кӯдак ҳамчӣ ки нашавад, якум духтур бимедавонем. Худо ба шукр хушдоманам ҳамахел моя дастгирӣ када меистан ва када ҳама коратона монед, нигоҳ кунед. Аввал худо ба шукр падаромоям ҳамахел баъзиҳо бепарво, камтар вайтар мадак ман кор када мебиём, пул мебиёрам вай мекунам. Не, худо ба шукр анимо дутарафа шуд. ҳам ва ё ҳаракат карданд, ҳам мо ҳаракат кардем, ҳам хонагиҳо дастгирӣ карданд. ҳозир ман бемалол мегӯям ки кӯдаки ман аз кӯдакое ки ҳозир мерад ягон камбудиш нест. дар мактаб ноболиғони ҳамин хел хашмгин, асабонӣ ва дар маҷмӯъ ба истилоҳ агрессия нишон медодагӣ ноболиғонам ҳастанд? албатта ҳастанд. бо онҳо чӣ хел кор мекунед? бо онҳо аввалаш вақте ки ман ҷавон будам, бештар собиқаи нав ва ҳамин вазифа оғоз карда будам, намефаҳмидам рости гап, онҳоро дастгирӣ карда наметавонистам ва албатта бо равоншиносӣ муассиса ки дар назаршон гирифтану ба ман омӯзонданд, оҳиста забон ёфтам. Чӣ тавр? албатта дарди дили онҳоро гӯш кардам. чӣ хел камбудиҳо доранд, ба онҳо кӯмак мекардагӣ шудам. ҳозир бовар кунед, хел хонандагони мо камтар шудааст, зеро вақте ки ягон муаммо мешавад, албатта давида меояд ки маълимаҷон мана дастгирӣ кунед. гуфтам мо то метавонем кӯмак мекунем. ҳамин хашму ғазаби онҳо дар чӣ ифода меёфт? чӣ хел, дар кадом ҳолат шумо мефаҳмидед ки вай ноболиғ камтар агрессия нишон дода истодааст, яъне хашмгин аст? вақте ки роҳ мегардад, вориди муассиса мешавад, мо албатта тоҷик ҳастем, одоби саломро риоя мекунем. аз ӯ аллакай маълум мешавад, салом намедиҳад, сарашро хам мекунад, бо қошу қавоқ медарояд. ҳам бачаам ба ту чӣ шуд? гӯям маълима мана монид, мегӯяд хелах када. баъд оҳиста назди дигар талабагон ба муайян намекунему, оҳиста даъват карда дарди дилашро мефаҳмем ки албатта аз оила. ягон сухани падараш ё ягон то ҳатто ҳами падару модар вақте ки сухан меронанд, якта калимае ки ба ӯ таъсир мекунад, ин албатта таъсири худашро мерасонад. ман инро мушоҳида кардам. фаҳмо, бо падару модари ҳамин гуна кӯдакон ҳам суҳбат мекунед дар мактаб? кадоме аз шумоён муаллимаҳо? шумо хай майлаш дар марказ бо падару модари ҳамин гуна кӯдакон суҳбат мекунед? майлаш аз инҷо идома диҳед. албатта ман ҳам дар маркази тиббӣ ва дар гимназияи хусусӣ фаъолият мебарам. он ҷое ки бо наврасон ҳам суҳбат мешим бо воситаи инфиродӣ, чӣ хеле ки маълима гуфтанд, яъни дарди дили онҳоро гӯш мекунем. бача ба мо он сирре ки ҳаст дар даруни худ мегӯяд ба мо бо воситаи индивидуалӣ ва ман мехостам ки асосан ҳолати ғазабонӣ шудан, агрессияи бачаро оилаи онҳо, падару модари онҳо бисёртар аҳамияти ҷиддӣ диҳанд ки фарзанд, баъзе фарзандҳо ҳастанд ки на танҳо дар ҳолати агрессия, балки дар ҳолати тарс, дар ҳолати стресс низ қарор доранд, чунки мо аввал онҳоро ташхис мегузаронем. бо ташхиси чӣ хел гӯям, бо анкетаҳо, бо тестҳо, бо расмкашӣ, бо намудҳои бозиҳо, махсусан бозиҳо ҳаст ки анамон психологияи бачаро нишон медиҳад. вай баъд ташхиси ӯ аниқ мешавад, бо муаллима корбарӣ мекунем.
бисёри падару модарон аз фарзанди худ бехабар ҳастанд. шояд онҳо агар бо фарзанди худ ҳамсӯҳбат шуда ӯро фаҳмида ҳолати равонишонро фаҳманд, бача худаш мегӯяд чӣ хел ҳолаташ ҳаст. вақте ки фарзанд гӯяд, баъзе бачаҳо ҳастанд ки ман ҳоло дарди сар мешаванд, ман ҳоло духтурба нарафтиам мегӯям. лекин агар вақте ки месанҷид, дар ҳақиқат ташхисаш дарди сар, бача дарди сар, дарди чашм. мехостам шояд ҳамаи ҳамин ҳолат албатта хонухо ба хонишаш ҳам таъсир мекунад. албатта таъсир мекунад, аз чунки муҳити баъзан мешавад ки падару модар серкор мешаванд, аз бовоситаи фаъолияти серкории худ беаҳамиятӣ мекашанд ва метавонанд бо ҳамин специалистон, бо равоншиносон, мутахассисон корбарӣ кунанд ки онҳо яъне ки психологияи фарзанди ӯро нишон дода метавонанд ва ӯро табобат мекунанд. дар кӯдакони хурдсол, яъне масалан аз 2 сола боло ҳам то синни ҳамин 6-солагӣ мушоҳида мешавад ҳамин гуна асабоният? бале ҳаст. чӣ хел зоҳир мекунанд ҳамин ҳолати худро? эркагӣ мекунанд, бисёр хашмгинии худро ба боғча намеравам гӯён, ҳамин гире бисёр мекунанд. чӣ хел гӯям, ба боғча ворди боғча намешаванд, гурехта мерафтагиҳоям ҳастанд. ҳамин хел бо онҳо чӣ кор мекунед шумо? хай ба ҳар яки онҳо ҳам зӯҳбат шуда корҳои инфиродӣ бурда, гапзанон карда, сӯҳбат карда, алдакада ба боғча медарорем, шояд ин ҳолати муқаррарии кӯдак аст. масалан гуфта истодед ки аз кӯдакистон мегурезад ё аз гурӯҳ мебарояд ба берун ё эркагӣ мекунад. ами ваи эркагӣ, яъне аз назди мағоза гузаштаравон ҳамин чиза ба ман харида медиҳ, тамом мешавад. харида надоданд, гира карда асабӣ шуда медиҳанд. худатон ислоҳ карда метавонед мураббияҳо дар худи ҳамон боғча? албатта ҳам сӯҳбат шуда ё падару модарашон баъд мефаҳмонем ки ҳамина вай кунитон ягон чӣ ҳам сӯҳбат мешавем. акнун худи мутахассисони ҳамин маркази нейрореабилитатсионии кӯдакон ва наврасон гуфта истодаем назди маркази ташхисиву табобатии синапс. шумо мутахассис ҳастед дар ҳамин марказ. бо ҳамин гуна кӯдакон масалан шахсан худи шумо чӣ хел корбарӣ мекунед? чӣ хел онҳоро ислоҳ мекунед? бо кадом роҳ? масалан кӯдаки гуфта истодаем ки асабӣ, хашмгин, боз чӣ гуфтам мумкин акнун дар маҷмӯъ агрессия, кӯдаке ки агрессия нишон ба забони русия. Агрессия – это высшее эмоциональное состояние ребенка в остром периоде. В это время ребенку нужно оказать вовремя эмоциональную поддержку. Коррекционные занятия надо проводить. Обычно, как родители говорят, исправься, так не делай, это нехорошо, они это правильно не воспринимают. С помощью арт-терапии нужно заняться им, предоставить им коррекционные занятия с помощью изобразительного искусства. Ребенок может показать, нарисовать свою агрессию с помощью рисунка, с помощью красок. У агрессивных детей рисунки часто мрачные, черно-белые. Больше всего они используют темные оттенки красок. И с помощью рисунков мы уже определяем степень агрессии ребенка. С помощью есть несколько техник занятий, которые можно определить агрессию ребенка и подобрать правильные занятия, чтобы исправить, чтобы подавить агрессию ребенка. Есть еще и сказкотерапия, песочная терапия, есть музыкальная терапия, которым можно пойти в контакт с ребенком и устранить агрессию, показать правильно, как нужно вести себя в обществе с окружающими. аз ҳамин натиҷаи кори шумо ён волидайн қаноатманд мешаванд? худ дар таҷрибаи кори худ эҳсос мекунед? Я работаю в данном центре уже 2 года. В основном занимаюсь с детьми, которым уже больше 3 лет. Они проявляют свою агрессию
не только по отношению к родителям, к другим людям, но и в частном случае проявляют самоагрессию. Это когда они царапают себя, дергают тебя за волосы, кусаются, бьются головой об стену. Первым делом мы, конечно же, обращаемся к невропатологу. После далее уже мы проводим коррекционные занятия. Находим источник, почему ребенок так делает. В основном это у нас получается из-за того, что родители часто потакают потребностям своих детей. Например, они выходят на улицу, ребенок просит что-то ему купить. Они, чтобы ребенок не проявил свою агрессию, не закричал, не топтался, сразу же берут и покупают. Далее ребенок уже схватывает это и говорит: вот, в следующий раз сделаю то же самое, и мне купят то, что я хочу. В таких ситуациях мы в основном работаем с родителями, показываем и разъясняем причину, в основном, почему они так делают. И когда ребенок проявляет вот такую свою агрессию, часто родители еще сразу бегут, проявляют еще свою агрессию, плюс ко всему этому. Ребенок это зеркалит, не понимает, что происходит. Ему говорят: нельзя, а почему нельзя? А что мне делать? Вот я хочу это, я маме говорю: мне купи. Мама не покупает. Почему не покупает, ребенок не знает. Надо ребенку объяснить, что нельзя, когда, почему. Вот ответить на все вот эти вопросы, чтобы ребенок понимал и в дальнейшем знал, как себя вести в обществе. مثلا مادر در مثلا مادر در آشخانه آش میپزد و کودکش در همانجا بازی کرده نشسته است و بازیچه را میماند و اشیاءهای آشخانه دست میکند، مثلا قاشق را میگیرد، کفگیر را میگیرد، یا چیزگر را گرفته و همین دیده همون آموختن میخواهد و میخواهد که همون آموزد پشت پیش گردانده میبیند که چیکار کند. وقتی که همون همه جا بی‌سر شد، مادر عصبی میشد و فرزندش رو جنگ میکند، گویا وای به جزا میدهد. این نادرست است. وقتی که وای میگفت که بچه جان اینا تو بی‌سر کردی، بیا حد ما دستی بچهش قپیده، همین جا به جا میگذاریم. گفته جا به جا گذاشته نشان میداد، این برای بچهش هم تربیه میشد. این چنین بچهش از عصبانیت پیشگیری کرده میشد. وقتی که جنگ میکنید بچه عصبانی میشه. وقتی که وای بگید نقص میزنید و البته خودش نقص حس میکنند. همیشه شما نتیجه دلخواه گرفته میتونید از اون کودکانی که نزد شما میآرند و رو اصلاح میکنید؟ البته ما همه طرفا دیدن ما در کار уже همه специалист‌ها گفتن گپ زدن که در اول ما همه طرفا میبینیم. یکمش این درونی اویلا، چونکه یکم ایمو والدین که کار کردن ما در کار، دیدن ما در کار رفتاری کودک رو، چه خیلی کودک خودش رو اداره میکند. ما میفهمیم که برای چی همیشه اگریسیا پیدا میشود. وقتی که کودک با مقصد نمیرسد، مقصدی چی خیلی مثلا وای یگان چیز میخواهد لیکن والدین نمیتونن اجرا نمیکنن، بعد همیشه اگریسیا پیدا میشود. شما چند سال اینجا فعالیت میکنید؟ تجربه چند ساله کاری دارید؟ 4 سال. 4 سال اینجا کار میکنید و دوام همین تجربه کاری شما بود حالتایی که شاید با کودک پیوسته کاربری میکنید اما کمتر نتیجه دلخواه رو گرفتن مشکل است و این گونه اگر حالت باشد کدام وقت میشود؟ در کدام حالت آنها رو مشکل‌تر اصلاح کردن؟ مشکل‌تر وقتی که پدر و مادرشون نمیفهمن کودک خودشون رو، همون وقت مشکل. یعنی در برابر اصلاح کودک شما حتما پدر و مادر وی رو هم باید اصلاح کنید. آذر اینجا بگفتن که شما سوال دادید که پدر و مادران خود آنها عصبانیت و اگریسیا دار باشن، چطور آنها رو باز با چطور آنها با کدام زبان با آنها صحبت کردن لازم است. بسیار حاضر ما اینجا به مکتب کار میکنیم. در مکتب نورسان بسیارتر این عصبانیت اگریسیا خود را نشان میدهند و در اینجا نورسان بیشتر نورسان با پدر و مادر معمای پدر و معما با پدر و مادرشان هست، ولیکن آن وقتی که ما مشورت میگذاریم صحبت میگذاریم او را با پدر اگر لازم است که پدر و مادرشان که صحبت گذاردن لازم است، لیکن نورسان راضی نمیشوند. چون که برای آنکه بسیاری موضوع صحبت کردیم، یک باز یک خواننده که هست معما در عائله،
یعنی در مادر معما هست، در پدر هم معما هست ولیکن کمتر. لیکن دشواری بسیارتر با مادر میکشد. اساسی دشواری اساسی در چیست؟ دشواری اساسی این اگریسیا، عصبانیت پدر و مادر. از عصبانیت مادر مهر و محبت به مادر مهر و محبت پدر نمیرسد، ولیکن اگریسی خود را عصبانیت خود شوهرش نمیرسد به مادر، لیکن همون اگریسی خود را با واسطه فرزندانش میگیرد. فرزندانش را میزند، فرزندانش که فرزندانش عصبانیت میشود، فرزندانش اعتبار نمیدهد. چند نوارها در طبقه اینترنتی هم پخش شدن چه مادر کودک خود را میزند به خاطر قصاص گرفتن از شوهرش. همین خیلی است. چنین وضعیت دچار شده آمدیم. همین دختری که ما حاضر کاربری کرده ایستادیم، حتی که اولیدار شدن نمیخواهد در آینده. چونکه علاقه اوله علاقه دیلمانده شده که اوله علاقه فکر میکند که فقط میخواد جنجال فقط پدر و مادر یا اینکه فرزندان عذاب میکشد. میگوید که من نمیخوام با فرزندانم فرزنددار شوم و اوله دار شوم، عذاب کشد فرزندان من، عذاب کشد. میگه ما با آنها در حال کاربری کرده ایستادیم با واسطه چون که معلومه گفتن، با واسطه ارتراپی، با واسطه مشورت، صحبت با آنها کار کرده ایستادیم. کمتر پیشروی هست اما کار کردن لازم. لیکن با پدر و مادر هم کار کردن لازم، اما خواننده راضی نمیشد. ما امکانیت آن نداریم. فهمو اکنون چی پیشنهاد دارید با همین والدین؟ چی ها پیشنهاد کنید؟ شما روان شناس هستید، خوب وضعیت رو دیده ایستاده اید، حالت رو. البته موردش شاید حتما دخالت متخصص کسبی لازم است اینجا، خیلی که معلومه اینجا یک چند مراتب خوب گفتن. به هر حال پیشنهاد شما برای والدین پیش از همه؟ یک گویم یک олмон در Авропа як вай гузарондагӣ таҷриба русиш боз аралаш шуд, як таҷриба гузарондагӣ ҳамин агрессия барои бо чӣ хеле ки гуфтам аз рӯи физика ченак кадан ки ҳам агрессия то чӣ андоза ҳамин ҳавова ҳаст, фазова. ҳамин 10 кас мешинанд, чашмашона мебанданд. пеш аз даромадан ҳамин 10 кас як рӯҳи болидаки мешинад. рӯҳи болидаки мешинад, ҳамашон гӯем рӯҳашон нағз, шикомашон сер, оилашон тинч. ҳамунҷо як каси дигаре мебиёранд ҳабсхона ки вай чанд каси гӯем нобудкардагӣ, ҳамунам чашмаша пӯшида дар ваъда миёни ҳамун 10 кас шинода мемонанд. мешинонанд, мегӯянд ки акун як шинитон як ҳиссиётатона мо гӯитон. вақте ки ҳамин пурсиш ба медарон, ҳама чашмаш пӯшида ки ён кас якдириша дидагӣ не. мегӯяд ки вақте ки ҳамин одам даромад, аллакай мо як вазбиния ҳис кардем, як фазо ва як торикӣ ҳис кардем. мегӯяд якташона мепурсам, мегӯяд ту чӣ хел? мегӯяд ман як фелка достам, ман ёдам омадааст ки як ҳамсарам ки гапам гурехта буд, агар ҳозир инҷа бошад ман мумкин сарзаниш кунам буд. якташ мегӯяд фарзанди ман анча нақ шуда буд, ҳозир як ёдам омадааст ки ҳозир ҷеҳ корандаҳай вай кайси ман занг назадааст, ман ҳамуна як бор сарзаниш мекунам. ҳамин вақте ки ҳамин одами гӯем табаш хире дар ваъда шинондан, ҳоло ки ҳеҷ кас дидостагиш не, суҳбат кардостагиш не, ҳамин фазо аллакай иваз мешавад. яъне ҳамин таҷриба ба мо исбот мекунад ки вақте ки як гӯем фазои ноором медарояд, фазои ором ва 10 чанд маротиба вазнин аст. ҳамон энерҷии гӯем ноорома мо бояд аз худамо дур кунем. ҳолаташ хеле осон. ҳамин ҳама мо мошин дорем, ҳозир занҳоям мошин аст. ҳамин пеш аз хона ки омадем, пеш аз мошин фаромадан, ҳамин Вим Хоф ки як олим аст, як дихательни упражнение мекунад, нафаскишӣ. ҳамин нафаса мекашид, медорид, то 10 мешумурид, боз 100 медид, тамом шуд, бо медорид, бо то 10 мешумурид. ина квадрант дихание мегӯям. як бо мекашид, то 10 мешумурид, баъд 100 медид, бо 10 мешумурид. ва чанд маротиба бояд? ҳамина ақалаш 7 маротиба кардан кун. ақалаш. вақте ки дуни хона, дуни мошин мешинед, ҳамина 7 бор карда гузаштед, ҳама гӯем вазниҳое ки тамоми рӯз бошуд, хонава намедарод. атмосфери хона, фазои хонаи вайрон намекунад. ҳамин ҳамаш тадқиқоти илмӣ ки мо кор намефармоем. дигара чӣ хеле ки мана хоҳари азиз маълима гуфтанд, аз фазои хонаи падару модара, ҳамин фазои хонаи вайрон мегириш, ҳама психики фарзандо вайрон.
тамошобинони азиз, як лаҳзаи реклама ба дигар шабака пайваст нашавед. Бо Симои Мустақили якум бимонед. бинандагони азиз, шумо ток-шоуи Печтоби замонро тамошо карда истодаед ва дар ин студия мо дар мавриди асабонияти тифл ва наврасон суҳбат карда истодаем ки чӣ тавр онро пешгирӣ кард. ман бисёр мехостам маълума дар бораи анои мутахассисони марказ ба мо маълумот диҳед, чунки доштани маълумот ва донистани он ки бо фарзандони мо чӣ гуна мутахассисон корбарӣ мекунанд воқеан барои волидайн хеле муҳим аст ки фарзандашро ба кӣ бовар мекунад. ман бисёр мехостам дар бораи инҳо маълумот диҳед ки воқеан мутахассисони касбӣ ҳастанд, ки 4 сол масалан ё 3 сол ё 5 сол таҷриба доранд. камтар ман дар бораи агрессия гӯям. Агрессия хонангия оилая паст кардан кун. Вай агрессия аки мебурад. Аввали аввал аки мард. Мард зан ба оила ба нағз нигоҳ кунад, занам нағз мешад, бачаҳоям тинч, ҳама тарафа. ҳамин ба ман барои чӣ дар бораи агрессия нағз гап задам? Барои он ки бисёр чизо мо дисосим дар маркази мо. Аввали аввал консультатсия ба кӣ мебиёд? Падар, модар. Бисёртар падар мебиёд. Ман ба занг занагар ман мегӯяд илтимос. Ман ба модари кӯдакам албатта биёд. Чизеба дар кор вай, ман рафсосям. Не, мебахшед, ҳомиладориш зан бардоштагӣ, шумо не. Ман аввал зан бояд ки пурсам. Не, ман ҳамеша мегӯям. Не. Бояд ки модара худаш биёд. Баъд аз чӣ сар мешад? Дарак шуда. Мадаман, модарш оварам. Одоб не. Бояд ки писараш, духтараш, ҳамон чиза дисос. Зеркальное отражение мо мегӯем. Зеркальный нейрона мо ҳаст. Кӯдаки то 3 солаям ҳамин чиза ёд мегирад. Ёд намегирад. Тақлид мекунад. Ёди ӯи фикраш ба мемонад. Баъд чӣ хел дадош гап задагӣ? Кӯдака ба хел гап мезанад. ҳамту мебиёду модараш ба шин почкаш ти зада. 2 сола бача. Мана коргаром хел бисёр чизои дисосия. Бо мо сексики шумо нағз гуфта бачатон аз шумо нағз гуфта сексики алда кара корректора. Баъд бачи 6 солае, кӯдаки 6 солае оваргӣ, мо ҳамун кӯдакти кор карагӣ. Баъд аз 3 моҳ модараш омда мегӯяд ки ҳозир Фурқатҷон ҳама мо ба ёддост осиян чӣ хел гап задан дар кор. Дадош баландтар гап занадага секинака омда дахни дадоша қапида мегӯяд. ин аллакай маслиҳату машварату ва чӣ шумо аз ҷониби шумо дидааст? И дадош худашона медорад. Дадош омда авхот тайёр ми? Бо Фурқатҷон рафта нишон медиҳад. Дадо дароид мегӯяд. Мана мехел кӯдак падару модарам дига мекунад. Акун ҳама тарафа аз 2 тараф қарсақ аз 2 тараф мешавад. Шумо барои кӯдак кунӣ, кӯдак барои шумо мекунад. Якта мехостам якта тест оила гузаронда метавонад. Ҳама ҷо ба краски рангҳо мефурӯшанд. қимат не. ҳамто якта таҳорча гирифта, об рехта, кисточка гирифта ҳамон краски куниду гӯяд ки кани бача об ба кадом ранг партоӣ? Гӯяд агар бача сиёҳ сиёҳ гирадага, тёмный тона гирадага, бояд ки бачатон ба ёрдам дар кор. Агар ки бачатон аз зард, аз сурх гирадага, ман шумо табрик мекунам. Оилатон тинч ва кӯдакатон нағз. беҳтарин, ташаккур, саломат бошед. Ба ҳар ҳол дар бораи мутахассисон нагуфтед ки онҳо кадом донишгоҳро хонданд ё чӣ хел таҷрибаҳо доранд? Мутахассиса мо ман гуфтанам дар кор ки ҳамошон хориҷие тамом карагӣ.
бисёришон Россия тамом кардаги, бисёришон ҳамошон диплом дорад, базовое образование мегӯяд. баъд инҳо ба раҳмат гуфтан дар кор ки худошон онлайн бо хонсозиянд, бо назди манба омда савол досозиянд. мо командный кор мекунем. یعنی پیوسته خودشون هم آموخته ایستادن از بالا якта одам ҳеҷ кор кардан наметавонад. агар ки команда кати кор кунад ҷудоям чизи нағз мешад. бача мебиёд ҳамун маркази монда ҳам майни сараша мебинем, ҳам тафассуи гавзаниша мебинем, ҳам рафтораша мебинем. ҳама тарафа бояд ки бача 15 рӯз ба битонага, 15 рӯз ба ҳар тарафа бачаотона нигоҳ мекунам. баъд монда невропатолога моҳай, детский невропатолог Камолова ва ёям команди монда. ҳама мо команда шуда хушрӯйкара кор мекунем. ташаккур, саломат бошед. ва пешниҳоди шумо хуб аз барномаи имрӯза ҳам барои падарон, модарон ба хотири тарбия намудани фарзандашон, барои он ки воқеан ҳам хуб насли онҳо солим бошад, асабоният ба вай оила роҳ наёбад. аввало бояд мо мутахассиса дар худи оила тайёр кунем. барои чӣ? ман барои кӯдаке ки пеши ман омадам ҳеҷ ки падар ва модар дар маҳзани худ меҳру муҳаббат дошта бояд бошад. одатан ҳамин гуна шудааст ки падар модар меҳру муҳаббати худро паси парда рус мекунанд ва ҳама ҷанҷолу ғавғое ки дар худ доранд рӯи пеши чашми кӯдак мекунанд. барои ҳамин омилҳо сабаб мекунад ки кӯдак ҳолати хашму қаҳру ҷаҳлу ғазаб гирад. бозам ҳамин хел маъруфӣ шудааст ки падар модарои мо шӯхии фарзандро, ҷанҷоли фарзандро, ҳақорати фарзандро, дашномкунии фарзандро боло медонанд. фарзанди ман калон шудааст, сухани хуш гирифтааст, сухани нағз ёд гирифтааст, ин мардак шудааст. ин гуна тарбияҳои нодуруст аст. бозам мешавад ки падар модарои мо баръакс гӯё ки тарбия мекунем гуфта ба монанде ки мегӯянд беадабро ҳар куҷо бинӣ бикӯб, хирс мулло мешавад аз зар бичӯб. гӯё фарзандро мезананду тарбия мекунанд ки инам нодуруст аст. сеҳри маълим аз ин пеш оиди лапишҳо гуфтан, ба он суҳбатшон ман шарик шуда метавонам. барои чӣ? барои он ки он кас фаҳмонданӣ хостанд ки лапиши меҳр бояд бошад. фаҳмидед? барои чӣ? барои он ки агар дар маҳзани шумо меҳр муҳаббат набошад, шумо ба ягон кас хубӣ карда наметавонед, ба ягон кас ёрдам кардам наметавонед. барои ҳамон аввал шахсияти шумо бояд саршор аз меҳр бошад, саршор аз муҳаббат бошад, саршор аз нигоҳи хубу хуш бошад. чунки фикраҳои дурусти мо шахсияти дурустро месозад. агар фикраҳо мо ғализ бошад, албатта мо худ мо ғализ мешавем. ҳамин гуна ман тавсия медодам ки падар модарои мо аввал кӯдакро дӯст доранд. агар ки кӯдакро дӯст доранд, меҳр кунанд, муҳаббат кунанд, ҳатто қаҳрам ки кард омад, якуми муолиҷа ин ҳамту кӯдакро ба оғӯш гирифтан. ман равоншиносо бо ҳамроҳи ман мумкин ҳамроҳӣ кунанд. есть понятие зрительный контакт, ҳамин нигоҳи бо чашм. баъд контакти дастӣ. аввал ба чашм нигоҳ кардан дар кор, баъд ба китфаш задан дар кор, баъд оҳиста оғӯш карда гуфтан дар кор ки фарзанди ман, ту барои ман бегона нестӣ. ҳар он чизе ки ман аз ту мехоҳам аз рӯи меҳру муҳаббати ман аст нисбати ту. агар ту ба меҳру муҳаббати ман ҷавоб гуфта тавонӣ, ман шод мешавам. агар натавонӣ, барои ту фурсат. бигзор, фикр кун, андеша кун. кори кардаат хуб буд ё бад буд. агар фикри ақидаи кӯдак ақлаш аллакай пурра расида бошад, кӯдак меҳру муҳаббати падар модараш дарав дарк мекунад, ҳис мекунад. агар аз дод, вой, хархаша, ин баръакси ҳол мо ҳамин гуна кӯдакамонро тарбия мекунем. ина бинед ки кӯдаке ки дар хонае ки падар модар фақат ҷанҷолӣ буданд, шумо донед ки дар хонаи ҳамун кӯдак оянда ҳамун ҷанҷол рух медиҳад. барои чӣ? барои он ки агар писар бошад аз падараш ёд мегирад, агар духтар бошад аз модараш ёд мегирад ки чӣ гуна бо шавҳар муносибат кард ва чӣ гуна мардаш бо завҷаш муносибат кард. барои ҳамин ҳам падар модар аввалин дараҷа меҳру муҳаббатро дар даруни
силаи раҳми кӯдак ҷо кунанд. вақте ки ҳамин силаи раҳмро дар даруни синааш ҷо мекунанд, меҳру муҳаббат саршор мешавад ва дар хона ҳеҷ гоҳ гапи қабеҳ намешавад, ҷанҷолӣ намешавад, талошӣ намешавад, тафтишӣ намешавад, ягон сухани беҷо намешавад. гоҳо мешавад ки мо худомо кунд мекунем пиши раҳм, худомо кунд мекунем. ин гуна ҳолатҳо намешавад. ва якумин дараҷа ҳамин аст. дуюмин дараҷа, агар ки падар модар дар ҳақиқат диданд ки худ натавонистанд, гоҳо мешавад ки занҷир сахт канда шуд ва дигар аз қафои вай занҷир давида намешавад. он гоҳ албатта бояд мутахассисба муроҷиат кунанд. мутахассис роҳи пешгирии инро нишон медиҳад, чӣ гуна будани онро нишон медиҳад. мо бояд дар фарзанд зебогӣ парастиро ёд диҳем. он инсоне ки дар маҳзанаш зебогӣ аст, фақат зебогӣ меофарад. бояд мо зебопарастӣ чӣ? яъне ки мусиқиро дарк карда тавонистан, расмро дарк карда тавонистан, шинохтан, театрро донистан. аз ҳама гӯем ки арт ин искусство, яъне ки як чизе ки офарида шудааст. аз ҳама офаридаҳо бохабар буданд, то оне ки оянда худ хуб як офаридаи зебо кунад. мо бояд этикаро омӯзонем, эстетикаро омӯзонем. этика зебои офарӣ, эстетика тоза офарӣ, одоб, тартиб, рафтор, деонтологияро. мо бояд ҳамин чизро ҳамаро омӯзем. буд вақте ки дар мактаб дарси оиладорӣ буд. афсуски ҳозир бохабар нестам, лекин бояд ҳамин гуна дарсҳо бояд зиёд бошанд ки оянда ҳамин ситуатсия ҳамин ҳолатҳо нашавад. бошад, ташаккур, саломат бошед. ва шумо ки аз зинаҳои аввал аллакай фарзанди худро барои ислоҳ кардан кӯшидед, ҳамин баъд барои дигарон ҳам шояд ҳамин марказро ки дар мисоли он мо имрӯз мавзӯъро кушодем тавсия доданатон мумкин аст натарсида, ва боқӣ аз он маслиҳатҳое ки инҷо духтур гуфтанд, равоншинос гуфтанд ва боқӣ дигар иштирокчиёни барномаи мо гуфтанд, албатта дар идомаи тарбияи фарзанд ҳозир инҷо ва чанд кас гуфтанд, ҳозир иноям гуфтанд, рост мегӯянд ки агрессия аз тарафи падар модар оилава мешавад. ман медонам мумкин шавад, лекин мешавад ки ин мисол барои кӯдакҳои солим ки нағз таваллуд шудагию приобретённое мегӯяд дар зиндагии дидагӣ. баъзе кӯдакҳо ҳаст ки ҳамахел таваллуд мешавад. ҳозир мо масалан якта фарзандамо дигар хел муносиб, дигараш ба дигар хел муносиб намекунем ку. ҳама масалан духтарчам калоним нағз, инаш ин хел. ҳачо мо агрессиямо нест ва ё мо нест, хона тинҷ ягон хел вай нест. лекин дуюмаш ҳамахел шудагӣ. калоним ин хел не, дуюмаш ҳамахел шудагӣ. ташхисе ки беморие ки фарзанди шумо бааст, умуман агрессияга вобастагӣ нест. маълума мумкин ки манкади шоди шарик шаванд. барои чӣ? фарзанди шумо мумкин ки аз рӯи гуфти шумо аутизм дошта бошад. ҳамахелам гуфтанд, мумкин ки ҳамахел аутизм бошад, барои ки маъноли пуррашинос ё ки асад зиёд фаъол гиперактив, ё ки фаъолияти барзиёд ки дошта бошад. мо агрессия ҳамон агрессияро гусудем ки вақте ки кӯдак аллакай худшиносии худро пайдо кард, яъне ки аз синни 3 солагӣ боло аст. ҳакуди ки шумо аз даври кӯдакӣ ягон омиле ки буд, гӯем ки травма гирифтааст, ягон омили дигар ки мумкин вобастагӣ дошта бошад. мумкин норасогӣ ягон гӯем ки элемент шудааст, ягон норасогӣ давраи ҳомиладорӣ шудааст. мумкин шумо давраи ҳомилагӣ ба ягон бемориро гузарондед ки ҳамон таъсироти худашро расондааст. он омилҳо бисёранд. ягон бор як чиз сабаб шуда наметавонад. ҳатто ҳамин агрессия ҳам як чиз сабаб шуда наметавонад. ин якчанд омил якҷоя мешавад ва бонг мешавад. ман ҳамина гуфтаниам ки мутахассисба бурдан дар кор. ин калом мешавад, нағз мешавад, не. ҳама чиза вақташай, соаташай мегузарад, мепиёяд. ҳама ман тавсия медода ки модарои ёшба баъзан хушдоманашон ба ё ки шавҳарашон ба гапашон зада наметавонанд. кӯдакам ман чӣ хел мебарам мегуфтаги модароям ҳастанд. лекин ҳаёти кӯдак аз ҳама бояд муҳим шавад. оилаи солимфикр ҳеҷ гоҳ фарзанди худро ба беморӣ намемонад. албатта агар ки худ натавонист ба мутахассис бояд барад. оилаи солимфикр. дуруст, саломат бошед. аз барномаи имрӯзаи мо ба чунин хулоса омадан мумкин аст. агар хоҳед ки фарзанди шумо намунавӣ бошад, аввал худатонро тарбия ва ислоҳ кунед. асабонияти кӯдаку наврас худ аз худ пайдо намешавад ва номаълума как
аз байн ҳам намеравад. Барои ислоҳи ҳолат кӯшиш кунед. Агар донишу таҷрибаатон кофӣ нест, пас ба марказе ки имрӯз дар мисоли фаъолияти он мо мавзӯъро бозгӯ намудем муроҷиат намоед. боқӣ барои иштирокатон ба ҳамаи шумоён сипос. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.